яъне ки шаҳрвандоне ки доғи судӣ доранд ай москва арзон шид чӣ ба ай хидмон нашидесай пешакир аҳмад хоҳиш мекунам ки хитон аввал баъзе дурӯғгӯиро баҳс кунед. табобати ҳамаи намуди бемориҳои сутунмуҳра ва буғунҳо аз он ҷумла остреохондрози сутунмуҳра, протрузияи сутунмуҳра, грижаи сутунмуҳра, артрити буғунҳо ва артрози буғунҳо, инчунин табобати бемориҳои мардона, простатит, дарди гурдаҳо ва бефарзандии мардона, табобати бемориҳои занона, кистаи бачадон, миомаи бачадон ва бефарзандии занона, табобат бо гиёҳҳои шифобахш гузаронида мешавад. суроға шаҳри Екатеринбург. метавонед аз Федератсияи Россия ё аз Ҷумҳурии Тоҷикистон муроҷиат кунед. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат намоед. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷей, барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, видеоро то охирша тамошо кунед ва дастгириро фаромӯш накунед. як хабари нав тааллуқ дорад ба шахсиятҳое ки дар Федератсияи Россия кор ва фаъолият мекунанд ба ҳайси ронанда ва таксӣ. муҳоҷирони дорои доғи судиро дигар ба таксиронӣ роҳ намедиҳанд. дар Федератсияи Россия муҳоҷироне ки доғи судӣ тоза нашуда доранд аз ҳаққи мусофиркашонӣ маҳрум месозанд ва ҳамчунин дигар ба ҳайси ронандаи таксӣ ба кор қабул карда намешаванд. ташаббус ҳам ба русҳо ва ҳам ба муҳоҷирони корӣ аз он ҷумла ба кишварҳои иттиҳоди иқтисодии Авроосиё, Арманистон, Беларусия, Қазоқистон ва Қирғизистон дахл дорааст. омадааст дар лоиҳаи қонуни нав, яъне ки шаҳрвандоне ки доғи судӣ доранд соҳибкори инфиродӣ ба қайд гирифта намешаванд. дигар давлатҳоро барои чӣ номо шамо нагуфтем? ба хотире ки Федератсияи Россия ба шаҳрвандони дигар давлатҳо ки доғи судӣ доранд то ҳатто патентшон наметиҳанд ва барои шаҳрвандои давлатҳое ки мо номбар кардем аз инҷа пас кор ва фаъолият кардан ба ҳайси таксист, ронанда маҳдуд карда мешавад. Шералӣ Ятимзода нависондай: акай Сорбон ҳамун хизмат тамом шид, видео кунед. даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ 27 май ба анҷом мерасонад. як кас нависонда ки салом акай Сорбон, ман ҳамеша нафаҳмидам. аз инҷа пас муҳоҷиро дар Тоҷикистон документи Россияро мекунанд. мисол патент мигратсионӣ. илтимос ҷавоб те Пешакир Аҳмад. дар вақте ки маркази муҳоҷиратӣ дар шаҳри Душанбе ё дар вилояти Суғд кушода кишид, баъд бо информатсияи пирра ба шумо пешниҳод мекунем. Кабиров нависонда: салом, мигратсионкаи картаи ма частния, метавонам ба ҳамин патент гирам? Не, мутаассифона намешавад бародар. як каси дигар нависонда: салом алейкум акай, илтимос ҷавоб те, ягон бор ҷавоб надодӣ. ҳамин саволи мара билет арзон меша ё ки ҳамин нарх меиста? ай Москва арзон шид, чӣ ба ай хидмон нашидесай? Пешакир Аҳмад. аку бародари азиз, нарх арзон шидан, қимат шиданаш ай ма вобаста нест ва ман намедонам ки арзон мешава ё ки намешава. ҳар информатсияе ки меброя, ма танҳо ҳамун информатсияро ба шумо пешниҳод мекунам, мефаҳмонам. Фазлиддин нависонда: салом алейкум ака, авфи муҳоҷиро маълум нашида кай мешава? Не бародар, рӯз ё ки моҳш гуфта шидагӣ нестай. Адиноки нависонда: дар мавзӯе ки саволша ҷавоб додагӣ нестам, узр мепурсам ай нафарҳое ки саволотон агар ҷавоб натиҳам. бисёре аз саволҳо такрориянд, бисёр вақтҳо ба ҳамин хотир. ва касое ки агар дар видеоҳом ба саволошон ҷавоб нагиранд, инамҷада хоҳиш мекунам ки дар инстаграми ма бидроен обуна бишен ва саволҳои худтонро рӯй кунед, суҳбат мекунем дар ам. барои сафед кардани дандон ё барои табобат кардани хунукиҳои дандон ё дандонҳои каҷро рост кардан ва ё барои кандани дандон ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. духтури дандон дар Федератсияи Россия, шаҳри Москва, бо нархи арзон ва таҷрибаи баланд. Давлатшоев нависондай: мо даву духтурои урус нишонам наметим, дар корум нестанд. ягон духтури тоҷик реклама кун. ма духтурое ки реклама мекунам дар видеоҳом ягон тай вай рус нестанд, ҳамаш тоҷикои худмонанд. ба ҳамин хотир метавонед ки ба дили пир муроҷиатшон кунед. Гвардец нависондай: 2 минут видео мекунӣ, 1 минута 30 секунд реклама, ҳай бас кун рекламара. ҳами як хеле чӣ ба ҳамин хел дурӯғ мегӯед? мисол оли шумо моро мегӯед ки бас ки дурӯғ нагӯ, ихе нагӯ. та дар комментаре нависонда надаже гапи дурӯғ мезанӣ. барое ки навистай 2 минут видео мекунӣ, видеои мара бибинед ки чанд минутай, 6 минута 22 секундай видео. хоҳиш мекунам ки хитон аввал баъзе дурӯғгӯиро баҳс кунед ва касе дар ки рекламаи ма маъқул набошад, тамошош накунед. хубаш.
ҷовидон нависондай акай сорбон ма депор шидагим через спецприём омадагим 2 бор суд кадагие тоҷикистонда санҷидам ҳуяй меган москвада санҷидам маҳкам меган ҳами авда ҳуй шидагияй ака агар ки бо тариқи ҳалномаи суд ба тоҷикистон роид кардагӣ бошанд авф ба ту тааллуқ надорад. ҳақ тивей нависондай ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату ака ма 10 моҳ мешавад бе патент бе регистратсия кор кардистам як бор регистратсия када будам тамом ака чӣ кор кунем чӣ савет мети илтимос бародари азиз ма ягон совети хуб бугӯй агар совети хубро дода наметавонам чунки коре ки худат айни ҳол кардестай оқибатша медонӣ ки депорта ё ки мебарам 15 сутка ё ки як моҳ маҳкам мекунанд дар сахрова. як каси дигар нависондаи салом сорбон саволи мада ҷавоб те холаи ма фарзанд надошт баъд мара яка писар документ кадагиай ма хона равам аблава меқапа ё не агар ки бо тариқи қонунӣ тра фарзандхонӣ кардагӣ бошад документально ба номаш гузашта бошӣ як писар ба ҳисоб меравӣ ва яка писар ба хизмат даъват намешавад. рабонӣ холов нависондай ма видварения доштам аммо штрафама наспоридам авда дохил мешем ё ки не видварения бо ҳалномаи суд шидагӣ бошӣ дар авф дохил намешавӣ. ба ҳамин видеоро ҷамъбаст мекунам то барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.